ба яке аз фабрикаҳои пояфсолбарорӣ дар Хитой омадем. Инҷо якчанд намуди пояфсолҳо мебарорад. Биёед протсесси кориашро нишон медиҳам. Дар даромадгоҳ болоҳои пояфсолро тайёр карда овардага ҳастанд. Инҷо медӯзанд. Ва дар сехи дуюм бошад, инро бурда боз қолабашро яъне тайёр мекунанд ва дар ин тараф бошад, яъне таги пояфсолҳоро тайёр мекунанд. Акнун ҳама инро гирифта, яъне ба станоки дигарӣ мебаранд ва аввал таги пояфсолҳоро мегузоранд, баъдан болояшро гузошта маҳкам мекунанду дар ин станок равон мекунанд, ки дар ин ҷо клей бо гармӣ, яъне таги пояфсолро клей мекунанд ва аз он тараф бошад ин пояфсол мебарояд. нафарҳое ки мехоҳед ки чунин пояфсолҳоро бо нархҳои арзон харидорӣ карда бизнес кунед, дар ин WhatsApp нависед, мо телеграм-каналашро силкаашро мепартоем, ки борҳои арзон дар он ҷо ҳаст, вале метавонед танҳо бо коробка харидорӣ кунед.